The draft resolution has طرح قطعنامه همچون قطعنامه رقم 2803 پذیرفته شد. 03. рӯзи душанбе шӯрои амният тарҳи пешниҳодии президенти иёлоти муттаҳида Доналд Трампро барои хатми ҷанг дар Ғазза қабул кард. қатнома ширкати кишварҳои узвро дар шӯрои сулҳи ҳукумати гузор иҷоза медиҳад. ин санад ки аз 20 банд иборат аст, бозсозиву барқарории иқтисодии Ғаззаро пешбинӣ мекунад. ҷараёни халъи силоҳ бо ширкати нерӯҳои поздори сулҳ мегузарад. исроил ва гурӯҳи ҷангии Ҳамос моҳи октябр бо ин санад розӣ шуданд. این قطعنامه راههای امکانپذیر برای تعیین آینده مأموریت فلسطین را بعد انجام اصلاحات ضروری باز می‌کند. وقتی جای موشک‌ها را شاخه‌های زیتون پر می‌کنند و شانس تهیه آینده سیاسی دست می‌دهد. آن نیروی حماس را ضعیف می‌گرداند و رهایی غزه را از سایه وحشت تأمین کرده شکوفایی و امنیت را فراهم می‌کند. ҳамос ки онро иттиҳоди аврупо ва иёлоти муттаҳидаи амрико террористӣ меноманд, ба такрор гуфтааст ки аз силоҳ даст намекашад. ин гурӯҳ иддао мекунад ки нерӯҳои байналмилалӣ дар дохили Ғазза дар асл бо тарафдорӣ аз ишғолгарон як бахши низоъ хоҳанд шуд. русия ки дар шӯрои амният ҳаққи вето дораду аз пеш гуфт қатномаро қабул намекунад, аз овоздиҳӣ худдорӣ намуд. در اصل شورا بر اساس وعده‌های واشنگتن و تشبث آمریکا رضایت داده نظارت پوره غزه را در اختیار شورای صلح و نیروهای بین المللی پاسدار صلح می‌دهد که درباره آنها تا حال هیچ معلومات نداریم. маъмурияти фаластин аз ин қатнома истиқбол ва омодагии худро дар татбиқи он баён намуд. Трамп аз ин қарор чун лаҳзаи воқеан таърихӣ ситоиш кардааст. қатнома дар Исроил баҳсбарангез шуд, чун он ба таъсиси давлати Фаластин дар оянда ишора мекунад. нахуст Беньямин Нетаньяҳу рӯзи якшанбе гуфт зидди таъсиси давлати Фаластин буда ваъда дод ки бо ҳар роҳи осон ё мушкил ба халъи силоҳ дар Ғазза даст меёбад.